Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роҳӣ кардан ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар охали квартираҳои фурӯшӣ, хона, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон хонаҳои иҷора, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо экран буда роҳӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имрӯза навбарда заминои фурӯшӣ аз территорияи Москва ҳаста, квартираҳои фурӯшӣ аз 4 квартира аз шаҳри Душанбе ва хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Ҳисор, шаҳри Вада, шаҳри Хуҷанд ва территорияи шаҳри Бохтарам ҳаста. Нархҳои арзон, ҳам замин, ҳам хона ва ҳам квартира. Ба нав видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки чӣ хеле хона ба шумо даркорад, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза 1000 баробар аст ба 160 сомонӣ. Навора сар мекунем, маромад рафте. Ассаламу алейкум, подписчики Рахш ТЖ. Ассаламу алейкум, достони азиз. Как вы видите, вот мы очередной умрахач паломничество отправляем свои клиенты. Ну, в общем, сейчас вы сами своим глазами увидите, откуда, что, к чему. Но много кто нам не доверяет, вот поэтому решили маленький видеоролик сделать для вас. Ну, в общем, сейчас вы сами все увидите, иншаллах. Оставайтесь с нами, если вы не подписаны на этот канал, подписывайтесь и не жалейте один лайк, пожалуйста. Сейчас, короче, все вы сами увидите. من علیجان ما ای دوشنبه تاجیکستان میشیم. اینم استانبول آمدیم، اینم آدم ما استشهاد کردن، آدمای بارناک هستن. بین بچه‌ها یگان به تشویش. نام شما ایگزو آمده؟ طاهر از شهر دوشنبه از حساب مرکز توریسم. کجا رفته است انشالله؟ حج عمره. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ. Якум квартираи фурӯшии имрӯза аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар райони Сино рӯпарӯи донишгоҳи молия ва қарз пеши мактаб Садиқ Амачӣ дар ҷӯшбисонад ки пешида ҳама чӣ лозимада лаби роҳи калондай сентра. Духонага квартира аст ки дар 10 ошона қарор дорад. Дом худаш 14 ошона аст ки 50 квадрати метр. Духонага 10 ошона 50 квадрати метр. Дом худаш 14 ошона. Дӯстон азиз, домои замонавӣ аст ки квартира коробка аст, ремонтша хитон мекунем. Обшим сеюм блокшон мегад соли дига 2023 мегад уже меса ҳами блоки ҳами квартира обшим 2023 уже меспоранша. Бо мегад 200 метр дига мегад сими меди аст ки мегад қатиш падарка мекунем. Дар пеши дом дӯстон азиз мактаб, садиқ, донишгоҳ ва дига чо мағоза, супермаркет наздик аст. Шаҳри Душанбе, райони Сино, рӯпарӯи яъне донишгоҳи молия ва қарз. Хоб хона мегад мақсад ки лифт мешавад. خب برای монтаж симош тайёр аст 200 метр ва нархи квартира 220,000 сомонӣ аст ки бо муомила дорад. Якумаш рақамҳои мегафон Тоҷикистон аст кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Россия инаш ҳам кор мекунад, инаш дар WhatsApp пайваст доранд. Нархша мегад 220 конкретно харидор боша мегад муомила мекунем. маромад сурати бештар маълумотша аз рақамҳошон гирем. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ аз территорияи Россия. Замини фурӯшӣ назди ҳавлиги аст дӯстон, қарор дорад дар Калужская област, улица Петляница, яъне ки территорияи Россия, Калужская област, яъне ки улица Петляница. хоб дар наздикиш ҳама чиzoи лозим замини ҳамвор гирдванашта одамо зиндагӣ доранд. хай обамаш аст, хай дӯстон азиз, яъне ки ҷошҷои бениҳоят хуб аст, ҳамаи шароитош аст. обшин 15 сотиқ замин маҳсулот аст ки барои хона кардан тайёр аст. документош 100% нашод нархш мегад сарошона пул дар кора бо торговаться мекунем. нархи замин 240,000 рубл бадрон бо муомила мешавад. шахсоне ки агар барои хона кардан, барои паспорт гирифта гражданство, ҳамин хел вариантош мода ҳаст ки заминам мегирем бо итамедон ки дар инҷа гражданство мақсад пайваст кунем. шахсоне ки оилавӣ мехоҳанд ки зиндагӣ кунанд, замини арзон 240,000 рубл бо муомила мешавад. бо торговаться мекунем, мега дар сари замин савдо мекунем. лаби роҳ дӯстон азиз гирдванашта поли одамо зиндагӣ доранд. газ пас ва обсвет хай мағозаҳо наздикаш аст. хоб ин ҳами рақамҳои Россия аст ки рақамҳои прамои соҳибшона ва дар ин рақамҳошон ҳам имо ҳам WhatsApp пайваст доранд. шахсоне ки замин мехарад аз территорияи Калужская област маромад занг занем бо муомила мешавад. аз шумо хоҳиш мекунем лайкҳоро фаромӯш накунем, гузорем ва силикаи навори моро дар WhatsApp имо дар ягон ҷо падлисаш кунем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ.
боз як хонаи фурӯшӣ нав аст баъдро ки хонаи беҳтарин замонавӣ катеш ҳам хона хона қарор дорад дар шаҳри душанбе дӯстони азиз дар кӯчаи гравзавод наздикии гимназия ва ба номи нуриддин меган соҳибуш яъне ки кӯчаи гравзавод назди гимназия ва номи ҳозира ба номи нуриддин обшин наздикии бозорча лаби лоҳи калон дӯстони азиз наздикиҳои корвон обшин фирдавсӣ ҷош ҷои беҳтарина мегӯяд ҳама одамо зиндагӣ доранд ҳамаи шароитош 100%. ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсулот аст ки мумкин зиёд ам боша хай бохтон аниқ мекунен 6 дар хона дорад ки 3 дар пой 2 дар боло ошхона ҳоҷатхона ҳамом ва подвал ҳоҷатош 100% боз якчанд намо дарахтҳои мевадиҳанда боз поёншав замини кушода бо ҷои хонакиниам дора мақсад хона ҳамаш кушода аста боз 6 дари дига хона кӯчаи гравзавод поёни корвусон азиз яъне наздикии гимназия нархша мега 600 000 сомон мега бо конкретна харидор боша муомила мешавад метавонем ки доллар катия мақсад харинша метавонем ба сомония яъне ки наршуд нархаш муомила дорад ва ҳуҷҷатошам 100% дар тирезаҳои нав пачка часбе хона уже барои зиндагӣ тайёр аст подвал ошхона ҳуҷҷатхона дорад ин ҳамин рақамҳои вавилони прамои соҳибшона 24 соат кор мекунад нархаш 600 000 сомонӣ конкретна муомила дорад маълумот дига маълумоти пурраша аз соҳибашон гирен савдо дорад. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон дар шаҳри хуҷанд қарор дорад дар 12 микрорайон лаби роҳда пеши магазини дастиёр гуфтага аст соҳибуш якхонага квартира духонага кадагӣ дар чорум ошӯна қарор дорад 37 квадрати метр боб све таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни дӯстон азиз ва доми 14 мегад хоб подъезд ҳаста дӯстон азиз сари роҳи калондай ва магазини дастиёр нархи квартира мега срочно фурӯхта мешавад 235 000 сомонӣ ки бо мақсад муомила дорад дӯстоне ки аз территорияи шаҳри хуҷанд агар квартира харки бошад нархҳои арзон ва ҳамира бо савдо мекунанд якхонага духонага кадагӣ дар чорум ошӯна 37 квадрати метр хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ бо хай занг зада қайтишон маслиҳат мекунем шахсоне ки ҳамхали квартираҳои фурӯшӣ хонаҳо заминҳо квартира ягон мошин чизе ки барои реклама дошта бошад маълумот рӯй кунед мо ҳамихер рекламада мегузорем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони фирдавсӣ дар кӯчаи гравзавод 3 сотиқ замина баъдрон ки 3 дар хона кардагӣ аст ки хона ремонтҳои замонавӣ ҳоҷатхона ошхона банякатӣ ва ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% рӯпарӯи кариёр ҳамин хел маълумотша наистиянд шахсоне ки хай мехаранд бо занг зада пурсен нархи хона мегӯяд 270 000 сомонӣ аст бо савдо дорад 270 тай мақсад омада бинем мега муомила мекунем 3 дар хона 3 сотиқ замин ҳастай рақамошон вавилон шахсоне ки мехаранд марамат занг зананд дӯстони азиз аз куҷое ки ба шумо хонаи заминӣ квартира мақсад хоб ягон хонаи замина квартира ё ки замина дар кор бошад дар комментария нависед мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем фақат шумо ба хотири меҳнатҳои мо лайки разанӣ фаромӯш накунед ва агар имконият бошад навора падлисаш кунед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар территорияи маркази шаҳрда дӯстон азиз аниқша нагуфтанд ки куҷо шуда фақат шаҳри ҳисор настагиаст тамом мақсад ки соҳибшон дига маълумотша нагуфтанд хайхтон бо занг зада пурсен духонага квартира аст дар 10 ошӯна қарор дорад 50 квадрати метр ремонтош ремонтҳои замонавӣ об ва свечам аст ҳоҷатхона ошхона баня ва мақсад ки душпӯшамаш қоидави замонавӣ кадагия хона уже тайёр аст бо хай қатиш консерт пансад мебел дора бо хай иша хатон маслиҳат мекунем ки мақсад метия намета иша аниқ мекунем нархи квартира 260 000 сомонӣ аст бо муомила дошта шахсоне ки бисёр дар комментария хоҳиш мекарданд ки аз шаҳри ҳисор квартира монем бар шумо омода кардем ҳастай рақамошон билайна метавонем занг зада бештар маълумотша гирем агар бозам такрор шавад ки меҳнатҳои моро қадр мекунед аз куҷое ки мехоҳед нависед мо фақат лайка занед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар ноҳияи кушонишда қарор дорад шаҳри бохтар ноҳияи кушонионда 4 сотиқ замин масоҳат дорад 4 дар хона кардагӣ боз фундамент рехтагӣ аст баъдро обшим
4 дар хона бо қати фундаментош, гирдаш маҳкам, обсвет, ҳоҷатхона, ошхона ва баняш катӣ. хона барои зиндагӣ тайёра, медори фақат зиндагӣ мекунӣ. 3 дар хона фундамент аст дӯстон азиз, боз хонаҳои тайёрам дорад. Подвалшам ҳаста, мега хай шахсоне ки мехарем бо занг зада пурсем. ҳоҷатхона ва амборхона ҳамачи дорад. кухни баня боз отдельно. нархи хона 270 тайвадрон боз савдо дорад. шахсоне ки аз шаҳри бохтар аз мея кушоно хонахар ки бошанд, ина бо занг зада маслиҳат кунем. рӯи ҳавлиша боини хали буручатка чиндаги битон кадаги буда. навес ҳамаш ҳастай. рақамошон тисел марамат занг зане. мегзарем ба 8-ум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ навбати дӯстон аз шаҳри Душанбеи пойтахт дар райони Фирдавсӣ, поёни корвон пеши мактаб лаби роҳ, яъне барак наздики роҳ. духонага квартира аст дӯстон, дар дуюм ошӯна қарор дорад. 55 квадрати метр. ремонтош ремонтҳои замонавия, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. хай назди бозор, мактаб, мағоза, чизои лозимӣ дар наздикиш. нархи квартира дӯстон азиз 255 000 сомонӣ ки боз арзон мешавад. мактаб дар пешаш. хоб хай шахсоне ки мехаринага 55 квадрат дай бо метавонед ки занг зада пурсен. нашод сумуш мега бо мақсад ки муомила мекунем. 255 духонагай савдо дорад. неки хай сурати дом нест чихалай бо хай занг зада маълумотои пурраша гирем ва мо навора давом медиҳем. боз хонаҳои арзон ва заминои фурӯшиам ҳастай. мегзарем ба 9-ум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Зардолу гуфтага сай соҳибош. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Зардолу. ҳам хеле маълумотоша соҳибош навист. 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардага бадрон ки кухни вана ҳоҷатхона дурушта мегад. ремонтои замонавия дар пеши хона мегад наздикиш дар мактаб, масҷид ва мағоза ҳаст. фақат ами 3 чиз мактаб, масҷид, мағоза дар қарибиш мегад қарор дорад ва кухни вана мегад дар дурушта нази ремонтои хуб астай. дастроштам мегад хона фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. ҳастай рақамошон мегафон кор мекунад. шахсоне ки мехарен нашуд сумуш бо муомила дошта. 230 000 сомонӣ савдо дорад. дӯстони азиз, кадоме ки мехарам марамат занг зана ва одамоне ки канали моро қадрдонӣ мекунанд, мақсад ки канали мо маъқулай, фақат лайкора гузорем ки видео мо пешравӣ кунад. мақсад одамои хонахар хонаҳоро дида харанд. фақат лайка занем ва ба пеш навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба 10-ум квартираи фурӯшӣ ки аз территорияи Душанбе сехонага. квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар райони Фирдавсӣ дар поёни корвон, рай калонда мега наздикай. сехонага квартира аст дӯстон, дар 6-ум ошӯна қарор дорад. 65 квадрати метр. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва дӯстон азиз, нархи квартира 280 000 сомонӣ аст ки муомила дорад. сехонага 6-ум ошӯна 65 квадрат, обсвет ва нархаш 280 000 сомонӣ. неки аниқ нашуд арзон када соҳибош ягон чи мода нагуфтай ва кадоме ки мехарем бо занг зада худтон маълумоти бештарша гирем. ака арзон мекунам ки инаша нагуфтиян 282 та дӯстон азиз, нархаш хай бо худтон занг зада мегирем. ин ами рақамҳои прамои ай соҳибшона мегафон астай. ба кадоме ки аз территорияи корвон сехонага лозим бошад, метавонед занг занед дар 6-ум ошӯна наздики бозор ва лаби роҳи калонда. мегзарем ба 11-ум хонаи фурӯшӣ. як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон ки бо нархи арзон хонаи коробка қати заминаш. хона қарор дорад дар территорияи Хуҷанд дар маркази шаҳр наздикай территорияи шаҳраки Сайхунда мегад. одамо уже ҷа замино навайне ки одамо уже зиндагӣ доранд. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки ҳамагӣ 2 дар хонача кардага баъд хона коробка болош пӯшондагӣ метавонед ки дар теза часпонда зинда кунед. шахсоне ки дӯстоне ки аз Хуҷанд ҳастанд, хонаи арзон аз Сайхун, деҳаи Сайхун, не ки ҳозира номаш Сайхунда мехе ном мондиянша. нархаш мега 25 000 сомонӣ аст дӯстони азиз ки бо ягон сом муомила мекунанд. чӣ қа нархи арзон ака ира ман сабабша намедонам. шахсоне ки аз Хуҷанд хона харанд 25 000 сомонӣ боз қати чиқад сангпанг гирдашта одамо зиндагӣ доранд. рақамҳо шуда рақамҳои тисел кор мекунанд, метавонед ки занг зада бештар маълумотша гирем. ин буд навори имрӯза. то видео